Долгожданная новость. Теперь в приложении DC Next доступны денежные переводы в Европу по номеру Евро-IBAN. Нахс чаз диман? Хай шумо ма маъқул шуда бошад шуд. Семечка мегиред? Малеш? Ин ҳоз семечки супери сафед акция каросте. Аммо ман фақат хӯрда мегардам. Зоро телефон бурам, пеш аз ту шумо подарка мекунам де. Раҳмат. Ҳамин тӯй гуфтиду, ҳамин пеш аз ту як ду сета условима гӯм гуфтаги будан. Ман бимед? Ҳа, шумо ба. Ҳа, майлаш гӯед. Баъди тӯй ошнобозӣ адо, ошравитонам адо. Футбол медидагӣ бошед, қати хонава мебинӣ, фаҳмдида? Ҳар ҳафта рӯзи якшанбе хони бувава мерав, қати мери шишта ҳадама бо мебин. Хеме? Ин хе бошад, а тӯё мо як сол гузарад, ман бо якта зан мегирам. Бо якта зан? Ин хел бошад? Вайбиам якта хона гиро метед, маба бо якта хона гиро метед, мошин гиро метед, якта салон кушода метед. Сони як ҳафтава 6 рӯз ман ки як рӯз вай ки мегузаронӣ. Ин хел бошад, баъди дуюм занам мегирам ку, 2 сол гузарад бо якта зан мегирам. Хисравҷон, воқеа қизиқи кадам, қиз шумо серьёзный. Ҳама чи одам қиз серьёзно воспринимать намекунад. Хай шумои санҷам гуфтам. Ҳамаш гуфтаги шумо бой мешад, ҳа? Ман гуфтагим бой мешад, ҳа? Майлаш. Як зама ҳамашо бовар капатиб дидме. Ҳа, хай. Ҳамана хонтон биям омдим набошад. Шумо дароед, ҳа? Майлаш. Ҷавобатонро ба тома мегӯед, ҳа, сони? Ҳа, майлаш, Хисравҷон, майлаш. Наз дароед, майлаш. Алло, буваҷон, эвай домодшаванда ганда шустири будааст. Ҳама гапҳои ёдодагитонро гӯ, ҳамаш ба дандан ответ дод. Э, мана тупик бабуд. Ҳамаш ба сони ҳан гуфтам макун гапошба. Ҳа, чо кунам буд, буваҷон? А ҳаминашам намонам охе. Майлаш, ҳозир хона даромдосам тез бед. Майлаш. Алло, дадо. Стратегия ба гап нест, ку гуфтагитон бо ин гуфтаги гапотонро гуфтам, тарафи немисо бой дод, мо буридим, дадо. Гап нест, лекин отступление кард. Занак, гилеми гуфтагита наёфтам, короче. Фаҳмидими, бозор ба рафтам, магазино ба рафтам, монда шудам, саром дар кард. Дадош, ким шумо бозор ба бозоргард гуфтааст? Мана ман а Инстаграм ёфтам, қолинҳои форс номаш. Қолинҳои хушрӯ хушрӯ ҳай. Ҳамин диломон гибоин. Мана бинед, дадош. Душанбенда будааст. Душанбе ба? Ман вақти зоитим нест, ту ба кора пафти Душанбе ба рав, гилем гир, биё. Ким шумои Душанбе рав гуфтааст, дадош? Мана а қолинҳои форс а ҳаминҷа шита выбор карда заказ мекунем, худошон то пеши таги даровой оварда метиҳад. Қолинҳои форс гуфтиме? Ҳа, мана бинед. Қолинҳои форс нестаки. Шуд ту ба маъқул ме? Ҳа. Шуд ҳамин қолинҳои форс бинам, заказ кун, ман пулашо мегузаронам. Ҳа, шуд. Дадош, якта чи ӯ кардам де? Ҳамин шумо ёш бошед, ҳамин вақт пуш баравад, ҳоли ман занатон набошам, аз дига мана зан карда мегирифтам. Э, конечно, занак, ман именно туя зан карда мегирифтам бу. Агар ту Европа бошӣ, виза гирифта, кофта, ёфта, серано туя мегирифтам. Дадош, шумо охир мани сахт наз мебинед ме? Конечно, занак, мардак бояд ҳамхеш данаш дако. Чӣ хеш дако? Ҳамиша дурӯғ гап занаш дако, ки худашам бовар кунад, давай бифаҳмсӣ. Бо сар кардида? Дурӯғчӣ. Бо мана зан карда мегиред мебудааст. Кӯр асоша як бор гум мекунад. Ман шумо якта гапи зӯр гуфта ҳамин хунукинда дили шумои гарм кунам. Ҳа, чӣ ва не, гапи зӯр ми? Ҳамин рӯз ман фаҳмидам, ки что шумо мана сахт наз медагӣ. Конечно, ман дурӯғ намегӯям, мегӯям ку ман фақат ростшо мегӯям. Ҳамин когда телефонума шикастам, лах-лах шуд, а магазин рафта навша харида гирифтем, шумо қатим будед. To'g'ri. Ҳамин а коллеҷ мана ҳамту пеш кард, таги дарба мондам, шумо қатим будед. Ҳатто мо истодагӣ будем. Ҳамин ман грипп шуда, хона ва хор рафтагӣ, мада ҳеҷ кас ва дар кор набудагӣ, мада шумо таги дарам истода будед. Ҳамин недавно татом банкрот шудан, хона ва якте намонд, ҳолиам шумо қатим. Ҳамин ман шумо ба мегуфтагӣ, ки манам шумоя Сахт. Наз. Хайрат, семечка хардам, а? Ман омадам, занак. Ман омадам, ҳозир ман туя якта ашула хонда медиҳам. Ман омадам, ё. Бо мас омдидми шумо? Э, занак, ту инҷандими? Ман омадам, нема? Ҳозир ман туя якта ашула хондиямми? Мастан шумо. Мастан шумо. Не, ман маст не. Маст гуфтам. Не, ман маст не. Маст шумо аҳолатона бинед? О, мана ман ту дидозям. Ту мана семечка супер хӯрдозӣ. Чӣ хел ман маст? Ман маст пас не. Ҳамсоя, шумо уже шиштум бор хони ман ба даромдосид маст шуда. Хони шумо дасти рост. Ман акун дарама кушода монам писарам биёд гуфта омдам мегиред-ми? Ё занатона ҷиғ занам-ми? Тобба, равед нашавед тезтар. Мебахшид, ҳамсоя, мебахшид. Ман рафтам, занама ҷер назадид бо. Рафтам. Вай, ҳамсоя, вай дарам кадом тараф буд? Рост! Рост. Дара сахта монед. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум Шумо нозим, дуруст шумо? Вай. Забон бы вай мебурд ку, сафети сафети дар мекунад. А, стоматит шудаги. А, стоматит шудаги, гавза наметонад де. Ман чанд та аптекаҳо даромдам. Он дору шай мешуд, не? Одамо гуфт ки пеш ҷӯем бозор вай аптеки нав ҳай гуфт. Ким ба биром дигани худатон ба ё? Не, не, занам, занам. Занатон? А, а, мӯл биром гавза наметонад гӯй. Мана ин маст ҳаст, мана. Ҳа, ҳа, ҳамина? Ҳа, ҳамин дору. Забонба? Бо ҳайме ай? Ҳамин мерасад, якта одама мерасад ин. Не, бо ҳайме? Не, ҳамин мерасад, ако. Не, шумо бинед бо ҳайме. Ҳа, ҳаст. Чандта даркор ки? Тит ҳамаша. Ако, ҳамин мерасид не ки? Ҳамаша додан гиред. Мана. Ай, дига нестми? Не, не, дига нест. Будагиш ҳамина? Ҳа, ҳамин, ҳамин. Бо ҳайме? Не, не, адо шуд ҳозир ба ҳамин. Нест, ҳа? Не, аниқ дига сад Дига ихелак дору вообще нестми? Не, ихелак дору, не, дига ягон фақат аптеки мо ба ҳастем. Шуд, шуд, шуд. Точно? Точно, не. Шуд, ако, раҳмат. Пулаша касса меспуридам? Шуд, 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 тамом. Раҳмат, ако. Хоб, майлаш. Биё, занак, биё. Ако, шумо нағзми? Ҳа, нағз, раҳмат. Вай, дору тид, вай ба забон ба, вай биромдаги, сафедча биромдаги. Ҳа, стоматит шудаги, ҳа? Стоматит, ҳа, ҳа. Ҳама дору тид, якта тид? Э, ҳозир худто. Е, вай, адо шуд ми? Нест ми ки? Нест ми? Ҳозир нест. Нест, ҳа? Дидими, занак, ман нест гуфтам ку, чанд та аптека ба рафтим, нест, не? Шуд, акоҷон, раҳмат, ҳеҷ гап не. Оварда меҳмондагитон ягон рӯз. Набошад, акун се мегӯем, нест, нест екун. Ҳа, ҳозир. Ҷур, дига ҷо мерем. Майлаш, раҳмат, ако. Ако. Шуд, раҳмат, ако, раҳмат. Вай, мошенник. Ако, вай дорои ҳамаша худатон гирифтед ку? Ако, эсед. Вай, занам ганда ғала-ғала кида мозгима мехӯрад де. Ҳамихи касал шуда мон, гавза наметавонад. Ду рӯзин гӯшам тинҷ де. Ҳама аптека доруша хирда гирифтам ки ҳамин дуруст нашавад. Ако, илтимос кун. Хафа нашавидан. Майлаш. Неки як ҳафта худаш дуруст мешавад де? Ҳа, як ҳафта ақалла ман дам гирам, доруша. Раҳмат, майлаш. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – Амонат Логистикс.